аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. шер ва рӯбоҳи тезҳуш. шеру гургу рӯбаҳи баҳри шикор рафта буданд аз талаб дар кӯҳсор, то ба пушти ҳамдигар бар сайдҳо сахт барбанданд бори қайдҳо. ин се саёд ки ба азми шикор ба кӯҳу дашт рафтанд, саранҷом ба се шикор даст ёфтанд: гови кӯҳӣ, бузи кӯҳӣ ва харгӯш. шер рӯ ба гург карду гуфт: ту аз ҷониби ман вакил бош ва ин шикорҳоро ба адолат миёни мо тақсим кун. гург гуфт: эй шаҳ, гови ваҳшӣ бахши туст. он бузургу ту бузургу зафту чуст. буз маро ки буз миён асту васат, рӯбаҳо харгӯш бистон беғалат. гург ба муносибати ҷуссаву танумандӣ шикорро тақсим кард. шикори бузург барои шер, шикори кӯчак барои рӯбоҳ ва шикори миёна барои худаш. шер ба хашм омаду гуфт: эй гург, чӣ гуна то ман ҳастам дам аз мову ту мезанӣ ва худро дар ҷанби мо матраҳ мекунӣ? ва ногаҳон ба ӯ парид ва даридаш. гург ба ҷурми ин беадабӣ пора пора шуд. он гоҳ шер рӯ ба сӯи рӯбоҳ карду гуфт: инак ту шикорро ба адолат тақсим кун. рӯбоҳ таъзиме карду гуфт: қурбонат гардам, гов барои чошт ва буз барои наҳор ва харгӯш барои шоми шумо бошад. шер ханда карду гуфт: офарин, ин адолат аз куҷо омӯхтӣ? рӯбоҳ гуфт: аз бадани пора-пораи гург. гуфт: эй рӯбаҳ, ту адл афрӯхтӣ, инчунин қисмат зи кӣ омӯхтӣ? аз куҷо омӯхтӣ ин, эй бузург? гуфт: эй шоҳи ҷаҳон, аз ҳоли гург. гуфт: чун дар ишқи мо гаштӣ гарав, ҳар серо баргиру бистону бирав. пас эй азиз, аз аҳволи дигарон панд гир ки зиндагонӣ барои ҳар кас ҷуз як бор набошад ва ҳаргиз такрор нагардад. ва агар аз аҳволи дигарон панд гирӣ, чунон бошад ки 1000 бор зистаӣ. оқилон бошад ки гирад ибрат аз марги ёрон дар балои муҳтараз. рӯбаҳ он дам бар забон 100 шукр ронд, ки маро шер аз пайи он гург хонд. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.